Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхш омадем ба канали мо. Наврӯз сар кардем аз молбозори ноҳияи Ҷайҳун, Хумсангир, якшанбе бозор, гови гусаладор, гусолаш мода. 22,000 сомонӣ оча бача. Якум гусола гови ёш 22,000 сомонӣ муомила дорам. Шириш чанд қай ака? Ҳозирашта 6 литр. Бозор чанд ка? Бозор ака 18,500 сомонӣ. Ҳозирашта кардестан. Не гусолаш. Се рӯза гусола, якум гусолаш. Тамошобинои азиз, савдо шудааст гови карпати калони бақват гусолаш мода 22,000 сомонӣ харидор кардааст. 22,500 соҳибаш қапида шудагия. Байнда 500 сомонӣ мондагия бародаро. Онаи гусолаша. 500 сом байнда монда, кашокаш дорам. Савдо шуд бародаро. баста яташи. Савдо шуд 22,000 сомонӣ ровна. Ҳамун нархта до. Соҳибоша бо сурат гирифтааст. Хай мардак сум додааст. баъд фикротона нависем бародаро дар комментарий. дар нархи арзанда аст ё не? 22,000 сомонӣ о савдо шуд. тамошобинои азиз, дар молбозори Хумсангир савдо шуд буноҷини шведӣ буғузи 5 моҳа. Ҷа 4 табда ин яташ савдо шуд 30,000 сомонӣ ровна савдо шуд 5 моҳа буғуз. Ин овози савдо шудага телефон рақамоша гирифтааст, мақсад ба гарантиш. 5 моҳа буғуз. Дигарош ҳам 3 моҳа 4 моҳа рафтаги омад. Анами савдо шудага. Инош ҳам буғуза. Инош кам тарихи майдатар ёштар будааст. Инош ҳам ҳами 3 моҳа 4 моҳа буқа рафтаги омад. Моло ай Ӯзбекистон омадаги будааст. Иниш бо базеби хушрӯа. Сунда бо яте дига аст. Савдо шудагиш манаия. Манаи чорумгиш бародаро тамошо кун. 14 харидем. Манаи буноҷина 14,400 харидааст. Буноҷини 4 уна бурд. Нора хушрӯ тамошо кунед. Мана ҳамин моли савдо шудагиро хушрӯ бинед. буқаи пародаи Грифорд, Стонгҳаус 4 кунҷа. буқаи базет 18,000 сомонӣ муомила дорад. То 16,000 сомонира бозор кардааст. Соҳиби мо. Ина хафош бинед чиқад. буқаи паҳн. Ҷада яте дига шведам дез ваша мегирем. 16,000 бозор кардааст. Ина буқаи шведӣ 6 моҳа будааст, 25,000 муомила. 20,000 кад гуфтира? 20,000 бозор кардагия. Анги моҳия бародаро. Беҳад буқаи базер, беҳад. Я стойка буқа вакаша. Ош. Айсу бигирем. Ина бародаро.
нархи буқои калони фарбе 3000 нархаш муомила дорад. Килобаркаш 50 пурсидеста. Бетарозу чанд кадака? Накадаев, не? Фақат килобаркаш 50 сомонӣ карда. Килош аниқ нест. Савдо шудеста инаи буқаи калони фарбе фародаи гирифор 40,000 сомонӣ муомила дора. 662 ма 662 кило будааст вазнаш. 662 52 сомонӣ нарх кадай бозорда. Оҷирашта додаги нест. 52 сомонӣ килобаркаш вазни зинда. Савдо шуд буқаи калони фарбе 644 кило вазн дорад. Савдо шудаги вазни зинда килобаркаш 49 сомонӣ. Хто ҳисоб китоб мекунем суша? 644 кило 49 сомонӣ савдо шудаги. Инам як корпусша полный бинен. 31 чанд мешида, амира 33,000 бо нарх кардан надодааст бародар. Савдо шудеста бародарои наи буқаи кал бародаш хушрӯ. Бародари Шведия. 16000 сомонӣ саҳар кардааст. Ҳозир 15,000 як харидор кардааста. Амира гуфтеста 15,800 биги мега. 15,800 биги мега соҳибаш. Ина 15,700 ҳам биги гуфтеста. Байнда 200 сомон мондаги бародаро. И харидору ҳам ҳамин 15,000 да битеда гуфта кашида судаги бародаро. Саҳар некин 16 да додаги набудааст. 15,550 шидаги ҳоли ҳам кашокаш дорад. 50 сомон байнда. پنجاه سوم دابای مونده. کل سودا شد 15,600 سومانی برادرم. یا 20 مینوت سوداشو نگاه کردیم نه. پیشی مولای مایده اومدیم برادرو. گوسفندی اوچه بچه 4,000 میگه معامله داره 3,200 3,300 کرده است. این براش نرای مودا. براش نرای مودا. نه قشقورچه بوده است. نه تا گوسفندی برادر سب سفید هرشم اوچشم بچشم 4,000 میگه معامله داره. 3,700 کرده است ها که 3,700 روزی کرده است. سحر میگه 3,900 هم کرد. براش به حد بازی بوده است. دمادوری خشرو. ایشه چند کرده که بازار؟ 3,600 ایشه کرده گه. ایشه هم براش بر نیست. 4,000 معامله 3,600 ای سیاه کرده گه است. 3,700 ای سفیده. یا برادرو گوساله شیرمک نر بوقچه آبی را اوچه بچه خریده بودست دل سودا شدگی خب 6,000 میگه معامله داره 5,000 بزرگ کرده است وزیر اشته گوساله شیرخور میون دروازی خوشرو نکی خرادش نگاش نه اون ایسرش معلوم است 5,000 نداشته برادر тамошобинои азиз 4 та гуножини савдошудагӣ ёфтем барои шумо. Инаи дута яҷоя 6,300 савдошудагӣ. Инаиш хоб 6,150. И 6,200 а? Ака? 6,200 савдошуда. Инаиш 6,100.
6100 сомонӣ. Он аҷинчаҳо барои молкунӣ. Инаи барро. Кони барро. 2000 муомила дора. Ки чи bo'lyapti? 2000 dan qilyapman kattalarni bergan. Ha. Kalonosha 2000 kadaysiz, dodagi neyiz. Maydora 1.5 Maydora 1.5 kardaysiz. O'zirashda dodagi neyiz. Muloy qumsangir. Ana. Baroy empur alafkur. Ayshir buromadagi. Muloy nay aka. Болои савдои гарм да галтиде. Савдо шуд най хурча. 1600 сомонӣ. Той барра съёмка кардем, ята буқача ҳам савдо шуд, омад инҷа баст. 7700 сомонӣ. Гира камтар тарбият кардан дар гона. Буқача камтар харобтар будааст. 7700 сомонӣ. Савдо шуда буқаи фарбе 400 кило, 47 ними. 47 сомону 50 дирами савдо шуда. 400 кило. Ҳисоб китоба хитоб мекунед. тамошобинои азиз, бо дутаи дига буқаи савдошидагӣ ёфтем. Монаи буқаи бур савдошидагӣ 200 сумушкам 13000, яъне 12800 сомонӣ. Монаи зард савдошидагӣ 9000 сомон. Ин баландида истодагӣ. Ҳозир сиёмкада ин калонтар тофтеса, не ки иш калонтар бо пародашам хушрӯай фарбетарам ҳаст. Устухоно ғавз. Зард 9000 сомон, иш 12800 сомонӣ. Ози 1 кило шавине. Ду 161 кило буромад. 16000. Агар хато накунам 16000 кард гуфт. 261 кило буромад. Неки савдо шудагӣ нест. Барои килоша фаҳмидан тарозумон рафт. 12700 сомонӣ савдо шуд. Чанд кило буромадӣ? 364 буд? 362 кило буромад. Оз нарша гуфтем чанд савдо шудагиша. Савдо шуда якта буқача. Бачаи неки парода хушрӯай 7250 сомонӣ. Бачаи паҳмаки хушрӯай 7250 сомонӣ. Марҳамат.